салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. нақшаҳои ояндаи футболбози нобиға Лионел Мессиро расонаҳои иттилоотӣ фош карданд ва агар ин хабарҳо ҳақиқат дошта бошанд, пас мо танҳо барои як соли дигар шоҳиди бозиҳои ҷолиби футболбози мазкур мешавем ва ҳамин тавр хайр Месси, хайр чандин дарсад мухлисони футбол. бовар дорам ки баъди рафтани Мессиву Роналдо аксарияти мухлисони эҳтимолӣ ки бо шарофати онҳо футбол тамошо мекунанд, аз пайи ин ду футболбоз мераванд. ба иттилои манбаи Диарио AS, Лионел Месси тобистони соли 2023 ба дастаи MLS Интер Майами гузариш анҷом медиҳад. ба иттилои манбаъ футболбози 34 сола 35% саҳмияҳои бошгоҳро мехарад ва ҳамин тавр соли 2023 ба ин даста гузариш мекунад. Месси сараввал ҳамчун футболбози дастаи Интер Майами ба фаъолият шурӯъ мекунад ва ҳамин тавр дар канори Дэвид Бекхэм ба идоракунии даста мегузарад. Месси тобистони соли 2021 ба ҳайати ПСЖ гузариш карда буд. дар мавсими соли ҷорӣ футболбози аргентинӣ дар 33 бозӣ дар тамоми мусобиқаҳо вориди майдон шуда 11 гол ва 13 ирсоли головар анҷом додааст. ҳамчунин бо бошгоҳи шаҳри Париж қаҳрамони Фаронса дар мавсими равон шудааст. аз ин пеш футболбоз тамоми корномаи варзишиашро дар ҳайати дастаи Барселона сипарӣ карда буд. ҳамакнун наздик мешавад он рӯзҳое ки мо ду футболбози нобиғаро ки садсолаҳо дар бораашон ҳарф хоҳанд зад, дар майдони футбол дигар набинем. ба фикри шумо бачаҳои дигар аз қабили Мбаппе, Холланд, Луис Диас, Фил Фоден, Жоау Феликс, Родриго, Ансумани Фати ва дигару дигарҳо метавонанд дода он чизеро ки Мессиву Роналду муддати қариб 20 сол ба мухлисони футбол доданд? шуморо намедонам, ман дар 50 солаҳои наздик интизори чунин рӯйдод нестам. дар пайи рӯ ба таназзул ниҳодани Лионел Месси ҳамчун футболбоз дар фазои топ 5 чемпионати Аврупо ҳаминак аз рӯйхатҳои беҳтаринҳо берун шудани Роналдоро истиқбол бигиред. ҳарчанд португалӣ ҳоли ҳозир дар рӯйхати нишонзанҳои беҳтарини чемпионати Англия бо 18 гол дар мавқеи сеюм аст, вале Премер-лигаи Англия дар сомонаи худ феҳристи бозингаронеро нашр кард ки ба унвони бозигари сол дар мавсими 2021-2022 довталаб ба ҳисоб мераванд. ҳуҷумкунандаи бошгоҳи Манчестер Юнайтед Криштиану Роналду дар ин феҳрист шомил нашудааст. намедонам аз рӯи кадом фарзия онҳо рӯйхат ташкил медиҳанд, вале бовар кунед исми футболбози дӯстдоштаатон дар он ҷо нест. ман мехоҳам шумо гӯш кунед ки дар даҳгонаи феҳристи мазкур ба сифати довталаб исми кадом футболбозонро навиштаанд. Трент Александр-Арнолд аз Ливерпул, Муҳаммад Салоҳ Ливерпул, Ҷарод Боуэн Вест Хэм Юнайтед, Жоау Кансело Манчестер Сити, Кевин Де Брюйне Манчестер Сити, Сон Хён Мин Тоттенхэм, Джеймс Уорд-Проуз Саутҳемптон, Букайо Сака Арсенал ҳамчун довталаби асосӣ барои ба даст овардани ин унвон номнавис шуданд. Роналду моҳи апрел беҳтарин бозингари моҳ дар Премер-лигаи Англия эътироф гардида буд ва борҳо беҳтарин бозингари моҳ дар ҳайати Девҳои сурх низ дониста шуда буд. лек барои ба даст овардани ин унвон дар Премер-лигаи Англия ӯро лоиқ надонистанд. лоиқи надониста бошанд ин маънои онро дорад ки лоиқ нест. дар Англия наход ченимо футболро нафаҳманд. Пауло Дибала ҳам рафт, вале аз футбол не, балки аз Ювентус рафт. гумонам дар як гӯша Роналду нишаста бо худ мегӯяд нав ақли Дибала даромад. чанд рӯз пеш аз бозӣ бо Латсио Пауло Дибала дар саҳифаи твиттери худ навишта буд ки рақобат бо дастаи Латсио ин охирин бозӣ бо пираҳани Ювентус аст. аз ин рӯ дар бозӣ муқобили Латсио ки ниҳоят бо ҳисоби мусовӣ хотима ёфт, Пауло Дибаларо дар дақиқаи 77 иваз карданд ва ӯ бо ашкрезиву нолаҳои зиёд майдони Алlianz Stadiumро тарк кард. ҳамдастаҳои ӯ ба хотири эҳтиром гузоштан ба заҳматҳояш чандин маротиба ӯро ба осмон ҳаво доданд ва зери кафкубиҳои зиёди мухлисон ӯ охирин бор бо пираҳани Ювентус аз майдон берун рафт. бояд қайд намоем ки дар баробари ӯ ҳамчунин Ҷорҷо Келини баъди 18 соли фаъолият корномаи футболиашро бо пираҳани Ювентус хотима бахшид. Пауло Дибала баъдан эҳсосоти худро чунин баён кард: ман ҳама чизеро ки бо шарофати шумо аз сар гузаронидаам ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунам. на як бозӣ ва на як гол бо шумо калон шудам, хондам, зиндагӣ кардам ва орзу кардам. аз ин ҳама вақтҳои сеҳрнок ҳамакнун 7 сол сипарӣ шуд, 12 ҷоми чемпионӣ ва 115 гол ки касе аз мо гирифта наметавонад ҳеҷ гоҳ, навиштааст Пауло Дибала. воқеан хулосаи Пауло Дибала дар мавриди тарк кардани дастаи Ювентус мухлисони Ювентусро ҳайрон сохта буд. ин аст ки сармураббии бошгоҳ Массимилиано Алегри аз рафтани Дибала хушҳол нест.
пауло тӯли 7 сол дар ювентус яке аз бозингарони муҳим буд. вақте ки ӯ ба ин ҷо омад хеле кӯчак буд ва ман ҳис кардам ки агар ӯро дуруст тарбия диҳам бозингари сатҳи олӣ хоҳад шуд. дибала воқеан ҷойгоҳи худро дар ин даста пайдо карда буд ва мухлисон аз ӯ миннатдории арзанда карданд. ӯ дар масири фаъолияташ бо шавқи доимии сатҳи устувори бозӣ ба бошгоҳ бисёр чизҳо дод, гуфтааст Массимилиано Алегри. пауло дибала ҳанӯз дар замонҳои Роналду ба нозу бозоркунӣ оғоз карда буд. гӯё ба карьераи ӯ Роналду садди роҳ будааст. ҳамакнун баъди омадани Душан Влахович ҳис кард ки айб дар Роналду нею дар худи ӯст. дирӯз миёни дастаҳои чемпионшип бозии ба истилоҳ ҳаёту мамот буд. Шеффилд Юнайтед бо Ноттингем Форест дар марҳилаи нимниҳоии бозии рохат барои Премер-лигаи Англия рақобат карданд ва ахиран дар марҳилаи пеналти дастаи Ноттингем тавонист бо бартарияти 1 гол дастболо гардад. мухлисони Шеффилд Юнайтед барои имконияти аз даст рафта ба майдон даромадан ва футболбозони дастаи худашонро мавриди латукуб қарор доданд. махсусан дар ин моҷаро капитани даста Билли Шарп аз ҳама ҷабрдидатар буд. гап сари он аст ки Билли Шарп дар ин бозӣ бо сабаби осеб доштан ба майдон надаромад ва дар як гӯша рост истода истиқболи галаи мухлисони Ноттингемро ки аллакай дохили майдон шуда шодмонӣ мекарданд тамошо мекард. дар ҳамин ҳолати парешонӣ ғайриинтизор як мухлис аз бари футболбоз пайдо шуда ба пояш зарба мезанад ки дар ниҳоят Шарп ба замин меафтад. агар ба хабари охирини BBC бовар кунем, пас аллакай полисо ин нафарро пайдо карда ҳатто пушти панҷара бурданд. воқеан мухлиси ашадии футболро гоҳ-гоҳе риштаҳои асабаш канда мешавад. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.